салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз 26 январи соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар шаҳри Хуҷанд. Фарду 27 январ дар шаҳри Хуҷанд дар кохи Рӯдакӣ воқеъ дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ аз меҳмонхонаи Эҳсон камтар 200 метр ин тараф намоишгоҳ мешавад бо дастгирии ташкилоти Intercorporation Helvetes Olmon, сарпарасти ташкилоти Intercorporation Helvetes Olmon ва бо дастгирии иттилооти гурӯҳи Ангур ва Боғ ярмарка, яъне ки намоишгоҳ барпо мегардад. Ин намоишгоҳ вобаста ба истифодабарии оби қатрагӣ мешавад. Дар ин ҷо якчанд ширкатҳо молу маҳсулоташонро мебуроранд ба намоишгоҳ, ҳам ба фурӯш, ҳам ба намоишгоҳ, ҳам барои шартномадиҳӣ, шартномабандӣ. Ва шумо метавонед фардо биёед ба ин ҷо соати 9 дар намоишгоҳ иштирок кунед, аз наздик бинед ки чӣ намуд таҷҳизотҳои обҳои қатрагӣ аст, чӣ хел истифода мебаранд. Ман як ҳафта вақти худамро аз шумо дариқ надоштам. Ман як ҳафта дар шаҳри Хуҷанд меистам, чунки аз шаҳри Хуҷанд мо бисёр ҷойҳоро ба навор мегирем. Боз рӯзи сеҳум дар Кӯни Бодом ин ярмарка мешавад, яъне ин намоишгоҳ мешавад. Мо наворҳои бисёр гирифта ба шумо пешниҳод мекунем, дӯстон, ҷавонон, аз наворҳои мо баҳра баред. Як ҳафта ман ин ҷо ҳастам, дар хизмати шумо ҳастам ки аз ҳамин обҳои қатрагӣ, истифодабарии обҳои қатрагӣ наворҳо пешниҳод кунам ки шумо ёд гиред ва боғҳоятонро обод кунед. Чунки ҳозир бисёр мушкилиҳо оиди дастрас намудани об ба пешомадагӣ ҳаст ва истифодабарии обёрии қатрагӣ ин мушкили осонкунии шумо мебошад ва боғи шумо нағз нашунамо меёбад ё ки дигар зироатҳои шумо. Ҳамдурони азиз, манам марҳамат, кохи Рӯдакӣ, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, аз меҳмонхонаи Эҳсон 200 метр дуртар. марҳамат, мо ҳамаи шуморо пагоҳ соати 9 дар ин ҷо интизор мебошем. ба диққататон раҳмат, якҷаҳон ташаккур.